салом дӯстони азиз, апа ва хоҳарони меҳрубон ва ҳама он нафароне ки нав ба канали мо дохил мешавед, ҳамаак шуморо ма ба канал хушомадед мегӯм. Умедворам ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастед ва ирӯза видеои мо сар мешавад ай тарзи тайёр кардани самбусаи кадугӣ. чӣ хеле ки шумо дар навор мебинед, мо хамири самбусамонро тайёр кардастем ва маҳсулотҳое ки дар хамири самбусаи мо лозим мешавад дар рӯи экран нависта мондум. метавонед ки скриншот кунед ё ин ки нигоҳ карда хай тайёр кунед. дар ирӯза видеои мо бошад духтаро ҳар хелаҳак влог тамошо мекунед. нонпазӣ дар дегдон тамошо мекунед шумо ва як намуд ороиши пирожни ва дар инҷа чӣ хеле ки шумо дидаистед зуволаи самбусамонро мо аллакай гирифтем ва мегузарем ба қисмати тайёр кардани начинкаи дарони самбусамон. кадуора хушровакреза мекунем, баъдан пӯст мекунем. хай ҳамаи ин корора ҳамаи мо занҳо метавонем. то вақте ки шумо видеоро тамошо мекунед духтаро, ман мехоҳам ки дар бораи худам каме ҳам боша маълумот диём, чунки дар комментария зиёд апа ва хоҳарони мо хоҳиш карданд ки дар бораи худатон маълумот диҳед. албатта ман вақте ки канали худам кушода будам, дар бораи худам зиёд маълумотҳо дода будам ва барои подписчикои нави худам як бори дигар мехоҳам ки маълумот диём. номи ман маҳина мебошад. ман дар шаҳри душанбе дар ватани ободу озодии худамон зиндагӣ мекунам. шавҳардор, соҳиби 4 фарзанд, худора шукр, 3 писар ва 1 духтарча дорам. 1 сол пеш дар ғарибӣ ютуб канали худам кушодам, аз рӯе ки дар хона зиқ мешудам ва ҳамин хел бо дастгирии шумо канали худам пеш бурда истодаам. озӣ ман дар канали худам бештар пупасҳо ва влогҳои ҳар хела мемонам. ҳар рӯза хӯрокҳо ва шириниҳое ки тайёр мекунам навор карда баҳри подписчикои азизу меҳрубони худам мемонам. ва ногуфта намонам духтаро ки ман телеграм канали худам кушодагиам. хоҳиш дошта бошед агар метавонед ки дар телеграм канали ман дохил шавед. ҳар рӯза чизе ки тайёр мекунам ва ҳар рӯза суратҳо ва видеоҳои ҳар хела дар телеграм мепартом. чӣ хеле ки шумо медонед дар ютуб канал дар 2 рӯз 3 рӯз агар видео бирояд, дар канали телеграм ҳар замон чӣ коре ки мо мекунем, чӣ тайёр кардастем ё ин ки куҷо рафтастем, ҳамаи ира дар телеграм канал ҳамон лаҳза монда мешавад. барои ҳамин духтаро дар телеграм канали ман дароед, подписатсия кунед. боварӣ дорам ки пушаймон намешавед. ҳар рӯза кору борои мо бохабар мешавед, ҳам суҳбат мешавем. дар инҷа бошад духтаро шуморо кати хоҳарак мо Иродаҷон шинос мекунам ки курси забони русиро меомӯзам. бисёр аз апа ва хоҳарони мо аллакай омӯхта истодаанд. бисёре аз занҳои мо аз надонистани забони русӣ дар ғарибӣ азоб кашида истодаанд, чунки фарзандои худро ба садик ва мактабҳо мебаранд. албатта бояд ҳамроҳи устодони онҳо ҳамсӯҳбат шаванд. аз надонистани забони русӣ ӯ хеле азоб мекашанд. барои ҳамин Иродаҷон тасмим гирифтаанд ки ба занҳои мо бо нархи арзон забони русиро омӯзанд. марҳамат кунед духтаро, ба номерои рӯи экран буда нависед. хоҳараки мо Иродаҷон ба шумо нағзтар забони русиро омӯзонданша мефаҳмонанд ва ин хоҳараки мо бо озмунҳо низ доранд. байни ҳамо хонандагоне ки ёд метиҳанд забони русиро озмун мегузаронанд. кадоме ки дар ҳамин муддати 1 моҳ нағз ёд гирифтагар, боз 1 моҳи дигар иловагӣ бепул ба ёда забони русиро меомӯзанд. ин отзифое ҳастанд ки духтаракҳои мо забони русиро омӯхтагӣ ҳастанд ва иҷада миннатдорӣ кардагианд. духтаро нигоҳ кунед чӣ қадар занҳои мо забони русиро ай Иродаҷон ёд гирифтаанд, бениҳоят миннатдор шудагӣ ҳастанд. марҳамат кунед духтаро, номерои рӯи экранда нависед. нағзтар када Иродаҷон хичон бо мефаҳмонанд шумода. дар инҷа боша фарши мо тайёр шид.
мо ҳозир мурчу зира мекунем, намак мекунем. дар иҷа чӣ хеле шумо дидесен, мурчу зира кардем, намак. иҷа дар духтаро бо кам тараки дигар гӯшти мурғ қатъиян тайёр кардам, барои чӣ ки ами якта бачаам намехӯрад каду, барои ҳавай бо мурғӣ тайёр кардастам гӯшти мурғ қатъӣ. ина хай зуволаи мо як камтар дам гирифт, зуволаи сахтака гирифтагием духтаро. иҷада боша қисмота тақсим мекунем, кулулача мекунем, камакак дам мегира, баъдан тунук карда намин фаршомона мемонем дар дарунаш ва мепечонем. ҳамаи мо занҳо хай метавонем ин корора карда. чандбороам дар наворои пешинам нишон додагиам. баъд духтаро ай ҳамаи шумо зиёд миннатдорам барои комментарияҳои хубе ки менависен, баҳрима дуоҳои хубе ки метиҳед. зиёд ай ҳамаи шумо миннатдорам. ҳазор раҳмати калон. ва ӯ хоҳаракоем ки нависта будем ки апаҷон дар бораи худтон маълумот диҳен, ина дар ин видеом дар бораи худам маълумот додам. боварӣ дорам ки ами маълумотҳои даркории худтона гирифтен ва агар ягон чизи нофаҳмои дигар бошад, метавонен ки дар комментария нависен. ҳатман шумо дар ман ҷавоб медиҳам. чӣ хеле ки ҳар яки шумо медонен комментария нависои ман ки шумо ами комментариеро менависен, ман дарҳол комментариҳои шуморо ҷавоб медиҳам, чунки хеле арзишманден барои ман. шумо ҳастен ки канали ман ҳастед духтаро. ами одам ба танҳои худаш ягон кора карда наметавонад. ин ҳама пешравии мо, ин ҳама корои мо, ин ҳама бо дастгирии шумо мешавад духтаро. ҳазор раҳмати калон. шумо агар ки ами блогерора шумо дастгирӣ накунен, агар ягон таи блогер пеш намеравад духтаро. ира дониста гиред. шумо тамошобино ҳастен ки мо ҳастем. барои ҳамин кадоме ки видеои маро тамошо мекунад маъқул мешавад, лайк, комментария, подписаться фаромӯш накунед духтаро. аз шумо чӣ намеравад. лайку комментария плаки нестад духтаро, беплай. шумо бигем ки ягон ҳунар сарф намекунен, просто ҳамо якта лайка меҷиқен, дар комментария фикрҳои худтона менависен. тамом, ҳамақадр чиз аз шумо меравад. бинед ки мо барои шумо ин қадар видео мекунем, заҳмат мекашем, то ин ки шуморо каме ҳам боша хурсанд кунем. шумо боша анамон як дона лайка як хел вақт фаромӯш мекунед. аз рӯи қасд нест, медонам духтаро, вале шумо фаромӯш мекунед. агар шумо битарсен ки лайк мемонен ягон проблема ҳа, ягон чи, ира дониста гирен ки канали мо канали ягон бад неста, канали бетарбиягӣ неста. барои ҳамин фикр мекунам ки ягон зарар низ надорад. барои ҳамин фикрҳои худтона дар комментария нависен ва лайкҳои худтона фаромӯш накунед духтаро. дар иҷа боша ҳамаи самбусаҳоямонро печондем ва болошда камтар кунҷид мекунем. кӯдакои ман хай нағз мебинанд. вақте ки дар болош кунҷид мекунӣ, бисёр мекунӣ, дӯст медоранд. хай бисёриҳо болошда якта нуқтача мемонанд, тамом. хай фарзандои ман ки кунҷидши бисёр боша нағз мебинанд, барои ҳамин ман сер кунҷида кардам.
ва оеш ки гӯшти мир қатӣ будаам духтаро бо ма камтараки дигар мак кардам ки ай кадугӣ фарқ кина. баъд ӯ бачаем ки кадугӣ намехӯра кофта нагардада кадомиш кадугӣ кадомиш гӯшти ай гуфта. барои ҳамин ина нигоҳ кунед мак қатӣ камтарак намоён шавад. чорташ барои ӯ бачаам буд. барои ҳамин воша мак кардагим буд. ина самбусои мо чӣ хеле дидем тайёр шид. чӣ хеле ки шумо дида будед ин самбусои мо қават набуда. қавати резона хеле набуда. ин зуволаи мо дига хел буда. бо нигоҳ накарда ба ин ки зуволаи мо самбусаи қават набуд резонак набуд бениҳоят резонаки хуш рӯ ба маззаак шидагӣ буд. тавсия метиҳам духтаро ки аям хел хамире ки ман тайёр кардам тайёр кунед шумо даём мақбул мешавад. боварӣ дорум хай дар инҷа боша барои фарзандоам хел сабзавотҳо реза кардам. инам хел хай бо оро додум самбусаак мона ки аппетит мешава фарзандо хеле ба завқ бихӯранд гуфтам хел бо ороишо додум ша. ина дар инҷа боша дурӯша мекушоям. ина нигоҳ кунед кадоша чӣ хел хушрӯне ки духтаро бовар кунед ҳам хел ба мазза шидагӣ буд. ӯ бачаем ки кадугӣ намехӯрам гуфт ӯрам хӯрдаг ай кадугӣ ядона мақбул шидак ша. дар инҷа духтаро дар берун нон пухтестем қатӣ ҳамсоя мебандем 3 пушт кардагӣ будем. охирон пушташам хеле кам бурдак пури бад нашидак. ина инҷада ман чӣ хеле ки мебинем кулча кардам. ҳамун рӯз духтаро ман ҳам чӣ кардам ҳам нони майдача кардам ҳам кулча кардам ҳам ина нигоҳ кунед дар ҳавои тоза пухтестем духтаро. дедони моам хел берун даҳай ягон хел болош маҳкам нестай ҳам хел дар берун мондагӣ болоша хай ба тӯникаҳову ба килёнкаҳо мепӯшонем то карати дигар нонпазӣ мона. и аллакай хона овардам. нигаҳ кунед ман ҳам гирдача кардам ҳам орди сиёҳ кати нон кардам ҳам вай нонои майдача кардам. нигаҳ кунед чанд амуд хамир кардам ман. ина духтаро нигоҳ кунед чӣ қадар хушро омадагиянд ноном кулчаҳом ҳама намуди ами кулчаву нону ами яктаи дигар фатир мекардам агар зури бад мешид. дедон мо холӣ буд фикр кардам ки ҷо нестай барои ҳамин фатир накардам агарне кӯдакон дӯст медорад. баъд як комментарияи дигарам мехоҳам ҷавоб диҳам. ҳазор раҳмати калон апаҷони 54-солаи мо ки аз исфара гуфтанд ҳам хел навистагиянд мегӯянд ки хоҳарҷон ман видеоҳота тамошо мекунам бениҳоят овозат мада маъқулай мега гап занед. раҳмати калон апаҷон бо барои шумо шида мегӯ музика монум дар навором ҳамун гапи шумо дар ёдам мераса мегӯм хай бе ҳамин видеом 15 минутай чанд минутай баҳри ҳамин апаҷоном гап занам музика намонуму гап занам гуфта ҳам хел хай дигарора намедонам. якчанд комментарияҳом ҳастанд ки мегӯянд ки музика намонена хутон гап занед. вақте ки ман музика мемонам аммо апаву хоҳарам мегӯянд ки апаҷон музика намоне хутон гап занед. ина баҳри шумо 15 минут ман гап задам. дар инҷа як пирожни саросема тайёр кардем. пирогиш хай чандборо дар канал нишон додагиам духтаро пирога барои ҳамин бисёри вақт нишон надодестам тарзи тайёр кардани пирога барое ки аллакай чандин бор нишон додагиам дига хушум наметад ки видео кунам ами пирога пухтанша. хай агар хоҳиш дошта бошед дар комментария нависед ай суҳбат ки кардам пирогшам тарзи тайёркуниша нишон метиҳам. инам хел хай украшение кардем. инҷа боша як меҳмонӣ рафт иста будем сару саросема тайёр кардем. анам хел гирифтему меҳмонӣ рафтем. тавсия метиҳам духтаро шуморо анам хел тайёр кунед беҳад хушрӯвак мешавад чем украшение накардана. нигаҳ кунед чӣ қадар хушрӯ шид. оҳиста оҳиста видеои мо фикр мекунем ки ба анҷом мераса ва
фикрҳои худтонро дар комментария нависен ва кадоми то охир қатъи мо буд нависен. хайр духтаро дар паноҳи худо бошед.